Алейкум, бардоро. Redmi Note 13, Redmi Note 13, бардоро. Телефон 128, оперативный 8, ина чекои Москва ҳамаш ҳаст, ина чеку қариб 20 ҳазор гирифтагианаш, растамочка кардагиай, 1800 сомон ина, бардоро. Redmi Note 13 1800 сомон, Note 13, бардоро. Читон мефурад? Бием, бигирем, бирин. 128, оперативный 8, бо плюс ҳамиш хубай, ки растамочка кардагиай, 1800 сом. Кадом то мехарина, бардоро? 25 шаҳр нави вилояти Хатлон ҳамина доставка мекунем, метавонад. Айшоти худм ҳамин нарда. 25 шаҳр нави вилояти Хатлон доставка бепуле, бардор, набиен. Марҳамат, лайкҳоро бизанед. Любой хе телефон ҳаста, видео мекунем дар бораашон, маълумот метавон. Магазин як касб ҳамиш хубай қарғанда, ки телефони кана дорем, ки на беу дар хонатон истифода бурдаги, беу дорем. Биёрем, битем, болоштум та айфоно қупшаш қати овардаги ина. Марҳамат, бардор, алиш болоштум да пеш гап мезанам, ба телефон гап намезанам. Марҳамат, бардор. Инстаграм, Тикток, Ютуб да канал дорум. Дар Ютуб Барфои Тоҷикӣ бизанед, Телефон ТЖ. Дар Ютуб Барфои Тоҷикӣ, Телефон ТЖ бизанед, видеои наво навиктем, шумо намеем, бардор. Марҳамат.